Дар рӯи ҷаҳонему надонем ҷаҳон чист, фарзанди замонему надонем замон чист. То пир нагардем, нафаҳмем ҷавонӣ, то хок нагардем, надонем нишон чист. То ташна намонем, наҷӯем раҳи об, то гушна намонем, надонем ки нон чист. То боре насӯзем, надонем ки хоҳем, то барг нарезем, надонем ки хазон чист. Ношукрии мо бар намаки умр зиёд аст, то ҷон набарорем, надонем ки ҷон чист. Салому дуруд бар якоякатон, шунавандагони азиз, бародарон ва хоҳарони гиромиқадр. Бояд мо шукргузор бошем ҳам бо камаш ва ҳам бо зиёдаш. Ин зиндагист. Агар осон мебуд, бо гиря оғоз намегашт. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳи меҳрабон.